мегӯяд, пас аз 7 сол орзуҳои Маъруф ҷомаи амал пӯшид. Маъруф ба вақти падар шудан ҳам расиду, аммо аз таваллудхона баромадан барояш муяссар нагашт. бо сабаби дарди дилаш амонатро ба ҳақ супориду дунёро падруд гуфт. ба номи худованди бахшандаву меҳрабон ва ниҳоят бораҳм. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. марде бо номи Ҳасан Маъруф пас аз оиладор шудан 7 сол фарзанд надид. бо ҳамсараш сабр карданд, ҳар он чизе ки ҳаст аз худованд медонистанд. аммо Ҳасан дарде дар дилаш дошт, хуруҷи дил буд. ҳамеша мегуфт: худоё, ҷонамро нагир, то давом ёфтани насламро набинам, гуфта дуо мекард. ҳамин тавр баъд аз 7 сол фарзанддор шуд. ин хабарро шунида давон ба таваллудхона барои дидани фарзандаш рафт. ҳангоми писарашро дидан хурсандиаш ҳадду канор надошт. чунон шод буд ки ҳеҷ падар мисли ин шод нашуда буд. аммо мутаассифона Маъруф ба вақти падар шудан ҳам расиду аз таваллудхона баромадан барояш муяссар нагашт. бо сабаби дарди дилаш амонатро ба ҳақ супориду дар ҳамон беморхона дунёро падруд гуфт. бале, ин ҳолате ҳаст ки ҳеҷ кас, не марду не зан, чунин ҳолатро мехоҳад. ҳамин тавр сухани ҳамсари Маъруф ҳамаро ба гирья даровард. ин чӣ сухан буд? орзуятон ба армон нарафт. насли шумо давом меёбад. бале, бародарону хоҳарони азизам, ҳаст баъзе марду занҳое ки 1 сол ё ин ки 2 сол фарзанддор нашаванд, зуд ҷудо мешаванд. аммо ҳаст инсонҳое ки солҳо боз тӯли 20, 30, 40 сол мешавад дар интизори фарзанд ҳастанду зиндагиашонро бо ҳамсаронашон давом медиҳад. дар ҳама ҳолат сабркунанда бошем. бо сабаби 1 сол ё ин ки 2 сол таваллуд нашудани фарзанд ё ин ки охшитоманаҳое ки зуд барои иваз кардани келин мешавед, барои иваз кардани арӯс мешавед, каме ба ҳар он чизе ки худованд насиб гардонда бошад ба ҳамон тоқат карда зиндагиро идома диҳед. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.